ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. 3 сентябри соли 2023 мо қарор дорем дар ноҳияи Қободиён, деҳаи Мирзо Турсунзода, дар хоҷагии деҳқона ва боғи акаи Абдурашид. Ака Абдурашид омардан моро боғашон ва чормағзои пеканашонро нишон додан. Ин чормағзои пекане ки мебинед, мана якта, мана инаш дута, бубанаш зардолу буда, зардолу пачақ кардан, калон шуда, зардолуро мегӯяд ки мо мегирем. Ака Абдурашид, шумо чанд қадар ниҳоли зардоли ва чиз доред, чормағзи пекан доред? Баландтар гӯед, майлаш мед. Мана дар амин боғ ду қатор 20, ҳар як қаторда 10 донаги 20 бех ман пекан дорам. Амин пекана 2006 сол шунонда шудаги. 2006 сол шунонда дарахтҳои ниҳолҳои яксолая. Ана ҳамин дарахт айнан соли гузашта 67 кило ҳосил додаги буд. 68 кило ҳосил додаги буд. Навид соб мебара. Ин сол хан ният дорам ки худо хоҳад амин 100 кило бояд тияд. Ҳамин дарахт бояд 100 кило тияд. ҳисоби шумо вақти. Ва тахмин чанд пули фурӯхтанӣ? Ана ҳозир бозор пули амин ростига бо пули урусӣ вай мекунад. Ана ҳозир 45-50 худи ваяш рафта истодааст. Бо пуслоқаш? Коркард нокадаш? Коркард кунад агар вай қимматтар мер. ва як 100 сомон зиёд мекунад. Коркард кар гуфта шумо дар назар доред тоза кунаду? Тоза кунад, мағзи тозашу. ин ниҳолои шумо пайванди не ҳа? Пайванди нест. Адонааш. ҳамдиёрон азиз, ин чормағзе ки адонааш ин хел бастагӣ аст. Агар мо пайванди биёрем дар шумо бениҳоят бисёр мебандад ва бинед ки навдаҳояш хам задаган ака? Барои чӣ хам задааст? ҳосилаш гирифтагӣ нормал. ҳосилаш гирифтагӣ бисёр бастагӣ хам задааст. ҳамдиёрон азиз, дар ҳақиқат мо мебинем дар ҳаминҷа бисёр баста аст. Мебинед? Поёнтар калонтараш ҳаст мебинем дарахтҳои. Куҷоба? Поёнтар. ҳозир мебинем мана инҷа бастагӣ. Бисёр бастагӣ. Чанд дона дарахт хуша? Яна 3 та 5 та. 5 та. Ҳар як хуша ба 5 та, 5 та, 5 та, 5 та. Ин инҷидам 4 та, 5 та бастагӣ. Мана инҷа бинед да. Чӣ хел бастагӣ. Ана уже тайёр шуда кафедаги ош. Кафеда тайёр шуд, пухтаст ку аллакай. Ҳар якташ на кам аз 3 дона аст. 5 3. ҳамдиёрон азиз, мана дар қатори писта боз як бизнеси дигар ёфтем ки бениҳоят даромади хуб доштааст. Мана ина бинед. Мана дар рӯи замин қалтидаги, ҳа? Мана аллакай заминда ғалтидааст ин. Кушода шуда, ҳа, ака? Ина бинед. ин чормағзоро албатта як обработка кунед муқобили кирму муқобили манамин шакарак, ин бениҳоят хуб мешавад. ҳамдиёрон азиз, мо ҳозир мерем бо дигар қисми дигари боғи акаи Абдурашид. Ина бинед. Ака Абдурашид, ҳамин як кушоед кани. Ман чиндам як кушоед, илтимос. ҳамин як кушоед. мо як бор бинем. пекан чӣ хел шуда маша дар ин навор ҳам нишон тием. ин чормағзи пекан ҳаҷи хед мешканад оли напухтасан ваяш. мана ҳамдиёрон азиз, ин чормағзи пекан бениҳоят чормағзи ба маза мешавад, серравған мешавад. аз ҷиҳати равғаннокиаш аз чормағзи мо якчанд маротиба баланд аст. акун ака Абдурашид бояд бор такрор кунед ки ин дар минтақаи Тоҷикистон дар ҳама ҷояш мешавад ё не? ана дар шароити Қободиён мешавад. ана аз сабаби ки ин тобовар аст ба хунукӣ, дар ба фикрам то 30 градус хунукида тобовар аст. То 30 градус. ҳамин соло дар ҳамин ҷо чормағзи оддиро хунук мезанад? Хунук зад. инро нишон метиҳам ана ҳамин боғи дигар ҳамсода ана чормағзи вай грецкий орех ана ҳосилаш кам шуд имсол. инро хунук назад. Не, инро хунук назад. ана ман аз профессор Сайдали Гулов пурсон шудам. он кас гуфтанд ки дар Ховалинг ҳам бисёр мерояд. бастагӣ аст дар Ховалинг ҳам, яъне ки дар тамоми ҷой мерояд инро. оби зери заминии шумо дар чанд метр аст? ин наметарсад оби зери заминӣ? Не, намира нағз мебинад. намира нағз мебинад. намира нағз мебинад. ҳамдиёрон азиз, меравем ба дигар кунҷи боғи ака.